11 декабри соли 2025 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон дар доираи барномаи ҷопоншиносӣ бо иштироки сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии ҷопон дар тоҷикистон хонум Фрута Киеко, роҳбари намояндагии агентии ҳамкории байналмилалии ҷопон ҷайка дар тоҷикистон, ҷаноби Имаи Сеҷу, профессори ҷопонӣ Куракава Киото, чорабинии илми назаривӣ дар мавзӯи иқтисоди маҳаллӣ ва мушкилот дар ҷомеаи пиршаванда барномаи эҳё ва тавсеяи маҳаллӣ дар ҷопон гузаронда шуд. нахуст ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Саторзода Бобоҷон Абдуҷаббор аз муносибатҳои байни Тоҷикистон ва Ҷопон дар тӯли 13 сола ки ба сатҳи шарикии устувор ва эътимод расидааст сухан ронда, илова кард ки Ҷопон дар бахшҳои муҳими мавҷҳои рушди тағйироти иқтисодиву иҷтимоии мамлакати мо ҳамчун кишвари дӯсту шарик қарор дорад. раёсати донишгоҳ аз ташаккули ҳамкориҳо бо ширкатҳои ҷопонӣ, махсусан агентии ҳамкории байналмилалии Ҷопон ҷайка изҳори хушнудӣ намуда, дар оянда ҷиҳати густариши муносибатҳои илмиву таълимӣ, омӯзиши таҷрибаҳои ҳамдигарӣ, роҳандозии лоиҳаҳои рушд, ҳамкориҳоро самаранок ба роҳ мемонад. донишгоҳ дорои шароитҳои муосири илмиву таълимӣ буда, ҷиҳати самаранокии фаъолияти худ аз технологияҳои навтарини низоми таълим васеъ истифода менамояд. бо назардошти саҳми бузурги ҷайка ҳузури мутахассисони ҷопонӣ ва рушди ҳамкориҳои илмӣ, Саторзода Бобоҷон пешниҳод намуд ки намояндагии маркази ҷопоншиносӣ дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон таъсис дода шуда, самтҳои асосии фаъолияти он ба масъалаҳои зерин бояд равона карда шаванд. аввалан омӯзиши забони ҷопонӣ барои омӯзгорону донишҷӯён, дуввум ташкили маркази таҳқиқотии иқтисоди ҷопон ва моделҳои муваффақи идоранамоии он, сеюм ҳамоҳангсозии иштироки донишҷӯён дар барномаҳои агентии ҳамкории байналмилалии Ҷопон ҷайка, чорум дар доираи амалинамоии рушди ҳадафҳои энергияи сабз дар Тоҷикистон ҷиҳати самаранок истифода бурдани технологияҳои муосири таълимӣ, таъмин намудани донишгоҳ ба панелҳои барқии офтобии истеҳсоли Ҷопон, панҷум дастрас намудани намунаҳои ёдгориҳои таърихиву сайёҳии Ҷопон ба осорхонаи донишгоҳ, шашум сафарбарии омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ба кишвари Ҷопон ҷиҳати омӯзиши таҷрибаи илмиву таълимӣ, инноватсиониву технологӣ ва иқтисодиву истеҳсолии Ҷопон, ҳафтум инкубатори барномаҳои муштараки иқтисодӣ, рақамӣ ва инноватсионӣ. дар идома сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Ҷопон дар Тоҷикистон хонум Фрута Киеко қайд кард ки Ҷопон ҳамчун дӯсти хуби Тоҷикистон дар тӯли 13 сола аз замони таъсисёбӣ муносибатҳои дипломатиро ба мардуми тоҷик ба роҳ монда дар соҳаҳои гуногун кӯмак мерасонад. соҳаи маориф ва тандурустӣ аз муҳимтарин соҳаҳои ҳамкории дуҷониба байни Тоҷикистон ва Ҷопон ба шумор мераванд. инчунин роҳбари намояндагии агентии ҳамкории байналмилалии Ҷопон ҷайка дар Тоҷикистон ҷаноби Имаи Сеҷу иттилоъ дод ки ҷайка як созмони давлатист ва ба рушди кишварҳои рӯ ба инкишоф тавассути ёрии техникӣ, маблағгузорӣ ва ҳамкорӣ дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла дар Тоҷикистон кӯмак мерасонад. ҷайка ҳамкории техникии худро бо Тоҷикистон соли 1993 оғоз карда, дафтари худро дар Тоҷикистон соли 2006 кушод ва аз он вақт инҷониб лоиҳаҳои гуногуни гарантии кӯмаки молиявӣ ва ҳамкории техникӣ дар бахшҳои гуногунро амалӣ менамояд. ҷайка дар Тоҷикистон беш аз 49 лоиҳаи бузурги рушдро амалӣ намудааст ки ҳаҷми умумии сармоягузорӣ зиёда аз $427 миллион ИМА-ро ташкил медиҳад. лоиҳаҳо бахшҳои калидиро ба монанди беҳсозии роҳҳо, системаҳои обтаъминкунӣ, тандурустӣ, энергетикӣ, кишоварзӣ ва рушди кадрҳо дар бар мегирад. баъдан профессори донишгоҳи Ритсумейкани Осиё ва Уқёнуси Ором Куракава Киото ба устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дар мавзӯи иқтисоди маҳаллӣ ва мушкилот дар ҷомеаи пиршаванда барномаи эҳё ва тавсеяи маҳаллӣ дар Ҷопон маъруза хонд. номбурда дар бораи эҳёи шаҳрҳои маҳаллӣ ва саҳмгузории ширкатҳо ба рушди ҷомеа, рушди бахши хусусӣ, иқтисоди минтақавӣ ва ба нақшагирии иҷтимоии иқтисодӣ ибрози андеша кард. ба андешаи профессор мушкилоти бузурге ки волидон дар тарбияи фарзандон дучор меоянд, набудани вақт ба кӯдакон, омӯзондани арзишҳои асосии ахлоқӣ, ҳаёти номутаносиб, беэътимод ва фаҳмиш, норасоии ғизо, истифодаи аз ҳад зиёди телефонҳо, рафтори хашмгинона, муносибати доварӣ, фишори аз ҳад зиёди таҳсил, ҳифзи кӯдакон аз зӯроварии дигар кӯдакон мебошад.
профессор қайд намуд ки дар ҷопон ҳар як ноҳия созмоне дорад ки аз ҷониби сокинони маҳаллӣ чонайкай ё ҷичикай ном дорад. маънояш ассотсиатсияи ҳамсоягӣ ё ассотсиатсияи сокинон мебошад ки машқҳои пешгирӣ офатҳои табиӣ ва барои беҳтар кардани ҳар як ҷомеаи маҳаллӣ чорабиниҳои гуногун мегузаронанд. азбаски ассотсиатсияҳои маҳалҳо фаъолияти худидоракунанда мебошанд, аз ҷониби сокинони маҳаллӣ амалӣ мешаванд. фаъолияти онҳо вобаста ба минтақа фарқ мекунад. ба андешаи профессор барои пиронсолон муҳим аст ки саломатии худро ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам рӯҳӣ нигоҳ доранд. онҳо танҳоиро дуруст мефаҳманд, сипас суҳбат мекунанд ва як мавзӯъро мубодила мекунанд. дарси профессор дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон дар фазои илмӣ ва созанда баргузор гардида, бо иштироки фаъоли донишҷӯён баҳсу саволу ҷавобҳои ҷолиб ва шарҳу тавзеҳи амиқи мавзӯъ бо сатҳи баланд гузашт.